салому алейкум дӯстон, бародарон. Ози камтар одамо вай кунанд, бисёртаршон як 500 кас шава гап дуруман. Он чизе ки дар дили ман ҳастай, он чизе ки ман мехоҳам гуфтан ба халқи худ, ба миллати худ, боз гап мезанам. Маҷбур шудам да ҳамин гапа гап занам, барои чӣ ки провокаторҳо ҳастанд, номардое ҳастанд ки мехоҳанд ки моро ҷанг андозанд. боз як 500 кас шава ба суҳбата сар мекунам. Комментарий дар кор нест. Диванный эксперт дар кор нест даиҷа. Достаточно диванный эксперт гап задан 2 рӯз 3 рӯз. Аз страничкаи леви дар омада гапҳои провокатсиони худшона гуфтан достаточно. 500 кас шава ман фикру ақидаи худма нисбати миллати худам, нисбати мардуми тоҷики сарбаланди худам гап мезанам. барномаи бадахшонаи форуғ аст. Гап мезанам чизе ки ман фикр мекунам, чизе ки ман медонам. Он чизе ки Баҳриддин ҷалолов медонад. Будем бародаро 500 кас шавем сар мекунем. Нафар 200 кас дига дура сар мекунем. эфир дар бораи муттаҳидкунии халқи тоҷик, миллати тоҷик, бар зидди ҳамон одамое ки провокаторанд, одамое ки мехоҳанд мардуми мояди мо ҷанг андозанд, бар зидди ҳавои аст. овоз ман чӣ хеле нормале? Ози айни ҳол чӣ хеле овозам? дӯстон ассалому алейкум ба ҳама. аввало бародаро ҳамдардии худма ба мардуме ки фарзандои худшона аз даст доданд, ба шаҳодат расиданд, ҳамдардии худма баён мекунам. баъд ҳамон одамое ки дар комментариҳо менависанд ки Баҳриддин ту чоплуси, ту шағоли, ту ини, ту ваи, метарси гап занӣ. бародарои азиз, ҳеҷ кас аз он кас наметарса. мо ҳамон парвардигор дорем. як вақт ҳамамон аи дунё мегзарем мерем. як вақт ҳамон мемурем мерем. ва дар бораи ҳақиқат ҳама вақт бояд гап занем. ман аввалин одаме будам ки яке аз аввалиное будам ки ҳамин воқеа дидум, сразу байрақи тоҷикистона мондум, гап задам. мисоли гап якумин гапе ки ман гуфтум, аз хоруғу мурғоб сар карда то ба бухорову самарқанд ва аз воруху исфара сар карда то ба паншеру кобул мо як миллатем, тоҷикем ҳамамон. ва ягон вақт ман дилид намекардам и дилид намекунам. бачаҳо, барои чӣ мегӯян чоплус, барои чӣ мегӯян шағол, барои чӣ мегӯян номард, барои чӣ хали гапу гап мезанем? Баҳриддин ҷалолов хеле одам нестай. ман рӯи рост страничкам кушода ҳаматон медонем ки мисоли гап ман скриват кардаги нестам. он одамое ки худшона скриват мекунанд, алеви страничкаҳо медроянд, провокатсиони гапҳо гап мезананд. ана ҳавоян шағол, ана ҳавоян номард, ана ҳавоян дукна. ана ҳамон одамоян номарде ки мисоли гап ана рӯи худшона нишон наметиҳанд. Баҳриддин ҷалолов шери нари. лишта ман шери нарам. ман худам ҳамихе ҳисоб мекунам. барои чӣ? барои оне ки рӯи кушодаи ма. марда аз номард чӣ фарқ мекунад? мард кияй, номард кияй? мард ҳамон одамее ки пага да гапи гуфтагии худаш метавонад ҷавоб гуфта. номард балаболее ки пага гап мезана, ба сарша хам мекунад, места бахшиш мепурсад ҳама. ана вай номард меган. дӯстон, бародарон, нигоҳ кунед. проблема шудагия айни ҳол ана фарзанди миллати тоҷик барои нангу номусаш бромадай гав задай, ана ба шаҳодат расидай. не ки ин маъное надорад ки мисоли гап ҳама буроему ана чӣ кунем, бар зидди якдигари мо бихезему ҷанг кунему, мисоли гапҳои қабеҳ гап занем, гим ин шағолай, и вая, инай. ҳама гуфт. Раҷабалӣ баён да страничкаш гуфт, ана Лоиқ Раҷабов гуфт, ана Фаридун Одилов гуфт, манам гуфтум, ҳамамон гуфтем.
страничка монда история монда мондем ҳамдардии худмона гуфтем ягон вақт ҷудо накарда будем шери наре ки ай бадахшонан ай шуғнонан медонанд ман қатишон дар ҳамсӯҳбатам ҳама вақт дар страничкаҳом мисоли гап ҳамсояҳоман ҳамашон медонанд ягон вақт мо дилит кардаги набудем ҳама вақт як миллате мегуфтем мо ҳама вақт акай доди худо ҳазор раҳмат ки дар бари моя ҳама вақт моя насиҳатҳои правилӣ мекунад умед музофирбеков раҳмати калон ки вақте ки дар ҳамин шимоли тоҷикистон дар ворух конфликт шуд нангу номусаш бардошт гуфт ман тоҷикам гуфт ҳамон одаме ки тамоми тоҷикои аскарбит кард бурон гуфт ман қати як ба як мебурон мезанам гуфт анам хали одамоян дар гирди атрофи ман хоҳиш мекунам нанависед дар страничка ки ту баха шағоли ту ини тувай дар история мондум дар лента мондум ки гуфтум ки мисоли гап ноадолатӣ шудагай мувофиқи конститутсия мувофиқи қонуну қоида бураян ҷавоб гӯянд тамом чӣ дар кора месем мегӯем ки и шағола ва шағола ҳамаи аскарбит мекунем биёем ҳамин тиёқмона гирем дафт кунем усмонем як миллат шавем ана ҳамин ситуатсия ки ҳозир дар сари миллати тоҷик омада расидагай ҳамин ситуатсия набарот моям бояд муттаҳид куна набарот моя якҷоя куна ман ҳамин рӯз дар страничка мондум номерои телефоном ҳастай ватсапам ҳастай ӯ одаме ки мара шағоли сеҳо мекунад марҳамат гира нависам ма мебиём қатиш во мехӯрума нагӯед гай хали гапо марда ки да ма ягон кина дори ягон бадӣ дори ягон хел неприязд дори марҳамат ҳастай ватсапи ма дар онҷа биё ма дар нави занг зам мерам қатӣ во мехӯрам чӣ дар кунам хали гапо гуфтан дилит мекунӣ дилит намекунӣ ягон вақт мо дилит намекардем мо ҳама вақт мегуфтем аз аввале ки 70 000 одам дар страничкаам подписатсия кардагай 180 000 дар ютуб ман подписатсия кардагай ҳама медонад ки баҳриддин ҷалолов одаме ҳаста ки пага ягон гап шава бояд дар гапи гуфтагии худаш ҷавоб гуфтатона бародари як чизга ба ёдтон биёрен инами ситуатсия ки дар украина шуда ҳама эътироз буромадак 80 каса куштан дар ҳамуҷа дар митинг 80 каса куштан то ҳозираш 4 сол гузаштагай номаълум ки куштагай ва ёра мефаҳмед барои провокаторо барои ҳаромое ки мехоҳанд ки моя ҷанг андозанд ку инам хали призиво инам хали номардӣ карданшон осонак мешавад биёед бародарон биё як миллат шавем биёед ҳамин ситуатсия ҳамаи мо шумо бояд муттаҳид кунад як миллат кунад ҳама гап задак ягон кас чоплус нест ягон кас номард нест ҳама гуфт лоиқ дар страничкаш навис фаридун дар страничкаш навис ҳама ба эътисои тоҷик навис чӯ бо ҳамин сообщение роӣ мекунед менависем ки ту чоплуси ту шағоли ту ини туваи бо бинем ки аз страничкаи леви менависам бо аз страничкаи ранги ма бори ранги ма бори ранги баҳриддин бори шери нар бори мисоли гап открита неста ягонташ ҳамаш бо закрития ай леви страничкао гап мезананд биёен мард шавем биёен йигит шавем биёен як миллат шавем ҳамамон ман боварӣ дорам мардуми мо миллати мо ниҳоят мардуми босаводай баақлай мо як проблема дорем проблема ҳамия ки экономически дар ҳақиқатан ҳамо омадагем ҳамиҷа муҳоҷирем азо мекашем барои чӣ барои фарзандомона хӯрондан барои ватанмона обод кардан биёен обод кунем биёен як шавем биёен ҳамин ситуатсия мо ҳамамо як кунад ки муттаҳид шавем бародарон ҳамаи мо шо муттаҳид шавем беҳтарин ситуатсия ҳозир файтрои тоҷик ҷанг доранд маъмур ҳамдамов дар санкт петербург файт дорад биёен арамҷа ҷамъ мешавем ҳама каса муттаҳид мешавем мебиёем балешикӣ мекунем файтери худмона фаридун одилов баромад дорад биёен ҳама каса муттаҳид мешавем дар оҷа ба парчамои азизи худмон дастгирӣ мекунем бачаҳои худмона ман тамом кардам дигар гап надорам чизе ки мехостум гуфтум нами прямои эфири ма метавонед сохранить гирем партоен кадоми номардай кадоми чоплусай мехеза гапои ҳаром аз страничкаш мехеза менависад кадоми йигитай шери нарай дар гирди атрофи ма ҳастай ҳамашон медонам ким барои ма одамое ки дастойниям ку барои ма ҳаваё басанд медонанд ки ма киюм биёен бас кунем бачаҳои хали гапои хали короя биёен ҳамин ситуатсия мо шуморо муттаҳид кунад як миллат шавем ягон вақт дилит накарда будем и доказат кардем ҳама гуфт ки насал ноадолатӣ шудагай мувофиқи қонун хезан ҷавоб кунанд не ки провокатсия куниву гапои расвогӯӣ чӣ дар кор бо аз страничкаи леви ҳамаш провокатра кардам гапора мегӯяд ман боварӣ дорам миллати мо ниҳоят миллати босаводай боадабай хунуш тозай баақлай ақли расоя кор мефармонад
ва наоборот муттаҳид мешавад, баръакс муттаҳид мешавад, иншоаллоҳ ҳама вақт дастёри якдигар мешавад. эмоцияро гирифтан накун бародаро. беҳтарин хислати кия бинед Путина беҳтарин хислати тамоми ҷаҳон санксияро кард, чӣ кард? Нёки чӣ спокойния. Фикр кара гал мезана. Эмоцияро як тараф гирифтан накун. Бе эмоция кушидан накун бародаро. ҳамаи шуморо бародарҷоном ман интизорум 4 декабр дар Санкт Петербург, 10 декабр дар шаҳри Москав Фаридун баромад дора, ана Маъмур Ҳамдамов баромад дора. Бен ҳама каса дӯстони азиз хушро акак бо адабона нишонтем ҳуввияти миллати тоҷика якҷоягӣ буда имона. Бироем як хушро ак худмон нишонтем, муттаҳид будани худмон нишонтем. Ана бинан ки мо як миллате ҳастем ки метавонем муттаҳид бошем. Тоҷикистон ба пеш. ҳаматонро дӯст медорам бародарон. паноҳ ба худо. эфира сахранӣ мекунам.